ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ, мардами ютуб, мардами дурай ватан. Имрӯз 9 декабри соли 2025 сол шумо дар канали Сауду ТЖ ҳастен. хонаҳои фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе, якта аз шаҳри Турсунзода, якта аз шаҳри Ҳисор, 9 дона хонаи заминиву квартираи фурӯшӣ аз дохили Душанбе ҳаст ки пешниҳодтон мекунем, тамошо кунем. ҳамин канали Сауду ТЖ дӯстони азиз фақат пашти хонаҳои Душанберо навор мекунад. дар ин канал хонаҳои Душанбе бисёртар савдо мешавад, чунки талабот бисёр ҳастанд. баъдан барои қабули реклама чизе ки дорем дар WhatsApp рӯй кунем, ёки хонаҳотон рафта худам навор мекунам. дар YouTube канали Сауду ТВ ва Сауду ТЖ рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем ва дар YouTube, TikTok, Instagram хулоса навора сар мекунем. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ равонкардан ки дар шаҳри Ҳисор, дӯстони азиз, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷреза қарор дорад. масоҳати заминиш 3.5 сотиха ташкил метиҳад. дорои ду дархона, 200,000 сомон нарх дорад. 200,000 нарх муомилаи соз дорад. ду рақами WhatsApp рӯи экрани шумо. вақте ки занг заден мегӯем ки ман аз канали Сауду ТЖ тамошо кардам. калидор, баня дорад, об свет дорад. хонаҳо пачпакиловка падабои тайёранд. фақат ами корбори маляр ниша мекуненда даромада зиндагӣ мекунем. бача азиз, даро часпондагӣ, тирезаҳо часпондагӣ, ҳамаш қонуну қоидааш қатъи монтаж кардагӣ. хулоса ки одамои серьёз метавонанд аз думи канали Сауду ТЖ занг зан масака бигиренш. 3.5 сотих масоҳат, ду дар хона. дӯстон, дар WhatsApp-ҳошон акақати занг зан чахчах карда бигиренш. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки баъдан барои реклама дорен дар WhatsApp мо рӯй кунен. ин хона дӯстон қонуну қоидааш қатъия просто акада сум дар кор арзон монда ки савдо шававу камбудӣ ҳал шава. бача азиз, худтон бо чахчах кунен. одамое ки аз Ҳисор хонаи арзон хоҳиш карден, ёки ягон дӯсту бародартон хонаи арзоншон дар корай, инами рақамои соҳибмулка падилисашон кунем. бо худо хоҳад шумо ки нахарен ва ё мехара. бача азиз, фикр мекунем ки нархи дастрас ва шароитҳои хуб барои зиндагӣ кардан. занг за пурсоншем. бача азиз, лайкотона гузорен. дӯстон, ҳамин наворо фақат лайк талаб мекунаву подписатсия. лайкҳои шумо сабаби болоравии навор мешаванд. наворо ки боло рафтан, худо хоҳад хонаҳо иншоалло савдо мешаванд. дастгирӣ аз шумо хонаҳои арзон аз Сауду ТЖ. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Турсунзода дар Саркорсити қарор дорад. доми мо 5 этажа ҳай. хонае ки ман рекламаш кардам дар дуюм этаж қарор дорад. духонага масоҳати 54 квадрат, 220,000 дар ҳолати коробка савдо мешавад. азиз, Саркорсити территория гарайни обод азиз. ин тарафо нарх наво қиматай акада сум дар кор арзонтар мондан ки савдо шавад. худтон шоҳидем ки ҳамин нарх наво дани дар любой ҷо гарайни қиматай
ҳай кадомитон мегирен ошно шава. Seva ду рақам чон дасти WhatsApp рӯи экрани шумо аз рӯи канали мо занг занед. Мактаб мега ки 200 метр дурай, масҷидшам наздикай. Ҳай ҷош ҷои обудай. Серьёзниётон занг зад чах-чах када бигиренаш. WhatsApp дасти рӯи экран. Рақамҳои дастии ахираш 8565, рақамҳои WhatsAppшон 8292. Дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага, масоҳати 3 сотих замин, хона дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. Поёни бозори Корвон дар маҳаллаи Дарёбод, ҳавли 3 сотих 10 ба 30. хонаи зимистонаро аз сари ҳавлӣ сохтагӣ мегӯяд. хуб одамое ки мисол серьёзни харидорен занг зад чах-чах када бигиренаш. Обши 3 дар хона ҳай дӯстон азиз 47 квадрата мега. масоҳати заминиш 3 сотихай, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 360 000 сум нархаш. Адрес Фирдавсӣ, Душанбе, поёни бозори Корвон, маҳаллаи Дарёбод. Ина марамат занг зад маслиҳат кунед. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ масоҳати 3 сотих, дорои 2 ҳуҷра дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе, 2 ҳуҷрага 3 сотихаи фурӯшӣ бо нархи 550 000 сомон нархаш. хона мега дар тарафи Гулбутта, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Неъмат Қарабоевда қарор дорад. сотих 3 сотих замин, 2 дар хона дора, 2 та тагхона дора, болош пилта барои 2 этаж тайёрай. хуб як хона кухни, баня, ҳоҷатхона ҳастай, об свет ҳастай, доимӣ документҳо ҳастай. дӯстон азиз 550 000 нарх дорад. 3 сотих замин, 2 дар хона. ина дӯстон хитом бо далчи занг зада маслиҳат кунем бигирен. ҳамин сауду теҷа дӯстони азиз чизе ки қабул мекунад, чизе ки меёва хушрӯ када адресҳоро мефаҳмонад. шумо хушрӯ када тамошо кунед бача азиз, мефаҳмед. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоҳати 6 сотих замин, дорои 3 ҳуҷра дар маҳаллаи Ҳуснобод, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 420 000 нарх ки боз муомила дорад бача азиз. хуб рӯпарӯи мағозаи Релакс, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Ҳуснобод, об гузаронагӣ свет ҳастай, документҳо боша 100% кардагиай, 420 мегем муомила дорад дӯстон азиз. ҳай ремонтош бад нестай, гирдаш маҳкам кардагиай. ин тараф кӯҳнимайне ки хулоса ки ҷои соз бача. 6 сотих замин, 3 ҳуҷрага, маҳаллаи Ҳуснобод, Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. ина марама одамое ки ҳамин тарафҳо хонаи назди ҳавлигӣ нархи дастрас хоҳиш карден, ина мондем бигиренаш. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бародар азиз. як хонага квартира дар 2 этаж ки масоҳати 18 квадратни метр, 18 метри квадратия бача нигоҳ кунед. дар ноҳияи Фирдавсӣ дар 46 микрорайон қарор дорад. шаҳри Душанбе 320 нархаш, 18 квадрата 320 мега. хуб ремонтиш хай хушроак, фасон, замонавӣ кардагӣ, отопление гузарондагӣ. як хонага дар беҳтарин шароит баъд аз ремонт мега. ноҳияи Фирдавсӣ рӯбарӯи поликлиникаи 12, доми 4 этажа, об свет ҳастай. дӯстон азиз хона дар 2 этаж қарор дорад. бо нархи арзон фурӯхта мешавад, 320 муомила дорад. ҳамин қадр ки масоҳат камтар кам, 18 квадратни метр. кадомитон дар лозима инами домда қарор дорад, занг зад дӯстон азиз чах-чах када бигиренаш. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 2 этаж, масоҳати 45 квадрата, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад.
ҳамин территорияи Фирдавсӣ бародари бисёртар роӣ мекунад. Ҳамин саудо дар ноҳияи Фирдавсӣ зиёдтар акай, чем Исмоили Сомонӣ, Сино да бисёртар акай, хоб Шоҳ Мансур бисёртар акай. Аз ҳама бо бисёртар ҳамин ноҳияи Фирдавсӣ ки Исмоили Сомонӣ кам саудо мешавад. ин сабаб дар чӣ бошад? Хитон хай агар дорем комментария кунед. хона дар мияс комбинат мегӯяд дар дуюм этажа қарор дорад. ду ҳуҷрага масоҳати 45 квадрат, Фирдавсӣ, Душанбе 480 000 нарх. хуб телевизор дорад, холодильник дорад, термикс дорад. барои зиндагӣ хулоса ки шароитҳои хуби замонавӣ саудо мешавад. ҳоҷатхона отдельный, бани отдельный 480 000 сум нархи зурстон азиз ки ремонти фасонохӯшу замонавӣ саудо карда мешавад. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага. дуҳуҷрага квартира ҳастае ки бо масоҳати 48 квадрат 278 000 сомон. нарха дидем бачаҳо? 278 000 сомон, 48 квадрат, ду хонага дар Соколни этаж, дар маҳаллаи ноҳияи Сино, Зарафшон, Зарнисор, шаҳри Душанбе қарор дорад. дуҳуҷрага 48 квадрат, техпаспорт дора, ремонт дора, рӯбарои бозорҷаи Зарафшон 180 метр. боло тарафи ҳавлиҳо мега Соколни этажда қарор дорад. поён, яъне ки поёни якум этаж. охири нархи мондагиш 278 000 сум. хулоса беҳуда нороҳат накунед. Саудо серьёзни бадай. рақами ватсап ахириш 2480 аз номи канали Саудо ТЖ занг засон саудо кунед. дар канали Саудо ТВ, дар канали Саудо ТЖ мо навор мекунем. хитон шоидем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар панҷум ошёна ки масоҳати 64 квадрат метра ташкил метиҳад. дар гравзаводи шаҳри Душанбе қарор дорад. 455 000 сум нарх дорад. рақамҳои дастаи ахириш 8282 аз ин мо занг зад чақчақ кунед. духонага бо масоҳати 64 квадрат метр дар панҷум этаж, дом автоэтажа, хона дар поёни корвон, маҳаллаи гравзаводай, айрат 400 метр дарун азиз. хона бо ҳама шароитҳо фурӯхта мешавад. техпаспорт дора. хона дар пеши балниса, бозорча қарор дора. раҳ асфалтай. камтар агар аз он мешавад бисёр бад не, 455 камтар муомил дора. сехонага ҳам кадам мешавад, мега аз ҳисоби балкон ира метавонем сехонага ё ки ҳамин кухниро хона кунем, балкома мисол кухничаи майдаак ҳам кунем мешавад. агар одамое ки мисол ба хона бисёртар эҳтиёҷ дошта бошен, леки духона ҳам нормални хона. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж ки масоҳати 47 квадрата ташкил метиҳад. дар Гипразем, дар Чимтепа, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 300 000 сум нарх дорад азиз. бо диққат гӯш кунед бача азиз. хона мега 47 квадратай, дар дуюм ошёна қарор дорад. бино ду ошёна ҳай. таъмир падабои кардагӣ тайёракай. занг за чахчах кунем, бо муомила мекунем. мега одамои серьёзни беҳуда занг зан бачакҳое ки мисол сума дорен ёшен нороҳат мо накунем. мега ҳамн серьёзни сумое ки мисол барои харид дорен, ҳамн одамо занг зан муомила. рақамҳои 60 606 ахириша занг зад чахчах кунем. 300 та муомилаи суд дора бача азиз. хадезен кадом ҳолат чӣ хел мебинен? падабои тайёрай, шпаклёвка кардагӣ тайёракай, тирезои часпондагӣ даро часпондагиай саудо мешавад, бо камтар муомила дорад. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар панҷум этаж, масоҳати 60 квадратни метр, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 560 000 нархи ҳамин квартира бача азиз. хуб 60 квадрата назди масҷиди Холмашраб мега, доми панҷошона, хона дар панҷум ошона қарор дорад. балкони калон дорад азиз. 6x2 балкон доштааст. хуб кладовка ҳам дорад, открити лестницада қарор дорад баша азиз. 560 000 сум муомилаи суд дорад. марҳамат аз номи канали Саудо ТЖ занг зад чахчак, рақамҳои ахириш 26 номерга занг занед. ирӯза намуд сор азиз, тамом чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамааш ҳаракат кард навор кардем.
имкони лайк монӣ боша, лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунен. Чизе дорен дар WhatsApp рӯй кунен. Дар YouTube канали Saudo TV, Saudo TJ реклама карда фурӯшта мегузарем бачаҳо.